хабаргузории расмии ТАСС менависад дар пайи як муноқиша дар минтақаи Новая Москва афроди номаълум ба шаҳрвандони Тоҷикистон ҳамла карданд ва дар натиҷа 3 нафар маҷрӯҳ ва як шаҳрванди Тоҷикистон кушта шудааст. Ин хабаргузорӣ бо такя ба манобеи худ дар сохторҳои тафтишотӣ менависад ки ба ин нафарон бо корду силоҳ ҳамла карданд. Як манбаъ гуфтааст ҳодиса шаби 27 март дар минтақаи Новая Москва рух дод. ӯ гуфт дар суроғаҳои мухталиф ҳамла ба ҳадди ақал 4 шаҳрванди Тоҷикистон рух дод. 3 нафарашон бо корда захмӣ шуда, 2 нафарашон инчунин аз тири туфанка маҷрӯҳ гардиданд. Инчунин мошине пайдо шуд ки дар дохилаш ҷасади инсон бо ҷароҳатҳои корд буд. ТАСС мегӯяд ки ходимони ҳифзи қонун тахмин мекунанд ки ин қазия ба моҷарое дар ҳудуди бозори азими Фудсити рабт дорад ки дар Калужскаи шоссе ҷойгир аст. дар навиштаи хабаргузориҳои дигар аз ҷумла Ньюс Рамблер рӯ омадааст ки дар бахши кишоварзии бозори Фудсити шаби шанбеи гузашта миёни гурӯҳҳои ҷиноӣ иборат аз сокинони Доғистон ва Тоҷикистон низоъ бархост. Телеграм-канали База гуфтааст ки ба ҷои ҳодиса тахминан 200 корманди ҳифзи қонун сафарбар шуд ва таҳқиқи ин ҳодиса ба роҳ монда шудааст. Ин манбаъ гуфтааст ки 4 нафар бо гумони даст доштан дар ин моҷаро мавриди пайгард қарор дода шуданд. ҷузъиёти дигари ҳодиса феълан дар даст нест. мақомоти тоҷик ҳанӯз ин қазияро тавзеҳ надоданд.